Сочи калонтарин шаҳри сайёҳии Федератсияи Россия буда, дуртар аз 1700 километр аз шаҳри Москва дар қисмати шимолу шарқ ҷойгир аст. ҳамзамон Сочи дарозтарин шаҳр дар қаламрави Федератсияи Россия дониста шуда, аҳолии он зиёда аз 400 000 нафарро ташкил медиҳад. тибқи ҳисоботҳо ҳамасола ба ин гӯшаи сайёҳӣ беш аз 3 миллион нафар барои истироҳату тавобат меоянд. дар ин шаҳр намояндагони миллатҳои гуногун зиндагӣ карда, урфу одати гуногун доранд. Сочи яке аз мавзеъҳои сайёҳии Федератсияи Россия ба шумор меравад. Дар замони собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ин минтақа ҳамчун минтақаи сайёҳӣ барои бештари кишварҳои собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ ошно буд ва ҳоло низ ташрифи сайёҳон аз ин кишварҳо кам нест. Ин шаҳр яке аз калонтарин мавзеъҳои сайёҳии Федератсияи Россия дониста мешавад. А в Сочи с морем встреча ждет, а в Сочи солнце круглый год, а в Сочи ласковый прибой, ах, Сочи, Сочи, город мой. шаҳр дар миёни силсила кӯҳҳои Қавқоз ва баҳри Сиёҳ ҷойгир буда, иқлимаш субтропикист. ҳарорати миёнаи он дар фасли зимистон 8-10 дараҷаро ташкил карда, дар тобистон бошад гармии ҳаво то ба 40 дараҷа мерасад. На сегодняшний день в Сочи приезжает вся Россия. ба Сочи ҳамчун сайёҳ бештар шаҳрвандони Федератсияи Россия ва кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил меоянд. дар мавсими имсолаи сайёҳӣ бошад меҳмонони мо хеле зиёд гардид. теъдоди онҳо на танҳо аз дохили Федератсияи Россия ва кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил, балки аз мамлакатҳои хориҷа низ мушоҳида мешуд. умедворам ки дар мавсими зимистона низ шумораи онҳо коса намегардад. мо ҳамаи кӯшишҳоро барои ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон равона намудаем, то ин ки теъдоди онҳо кам нашавад. мо ҳоло бо дигар кишварҳои пешрафтаи сайёҳӣ дар рақобатем. таҳфо эълон мекунем, чорабинҳои зиёде мегузаронем, хизматрасониҳои худро пешкаш мекунем ва умуман як қатор тадбирҳоеро андешида истодаем ки дар бозори сайёҳӣ мавқеи худро устувор нигоҳ дошта, онро аз даст надиҳем. давоми сол 300 рӯзи ин шаҳр гарм аст ва он имкон медиҳад ки мавсими сайёҳӣ тӯлонӣ гардад. мавсими обозӣ ки бештари сайёҳон ба хотири он ба Сочи меоянд, аз моҳи апрел то моҳи октябр идома меёбад. мавсими лижаронии кӯҳӣ бошад, аз октябр то моҳи май ҷараён мегирад. Сочи ҳамчун бузургтарин ва дарозтарин шаҳр дар ҷаҳон пас аз Мехикои Мексика зинаи дуввумро ишғол мекунад. дар ин шаҳр 227 иншооти истироҳатӣ, таобатӣ ва фароғатӣ мавҷуд буда, барои қабули яквақтаи 70 000 меҳмон шароит фароҳам оварда шудааст. информатсиони канал шабакаи иттилоотии ҷаҳоннамо аз ҷумҳурии Тоҷикистон аст. барномаи мо ном дорад туризм ва сайёҳат. гурӯҳи эҷодии барномаи мо сайре ба шаҳри Сочи дорад. мехостам бо чанд суоли худ ба шумо муроҷиат кунам. мегуфтед ки шумо дар кадом минтақаҳои шаҳри Сочи будед? барои мо бисёр ҳам писанд омад ва мо аҳли оила танҳо барои 5 рӯз ба Сочи омадем. мо дар боғи Ривера соҳили баҳр будем ва ҳоло тасмим дорем ба боғи дигар Дентрари, ки зеботар аз дигар боғҳост онҷо равем. ин ҷойҳоест ки мо сайёҳат кардем. соҳили баҳр беҳтарин ҷойест ки дилхоҳ кас мехоҳад дар он бошаду фароғат намояд. Здесь 4-й раз, поэтому если бы не понравилось... ман бори чорум аст ки барои истироҳат ба Сочи меоям. агар инҷо писандам намебуд, такроран барнамегаштам. Сочиро агар ба гузаштааш муқоиса кунем, хело ҳам тағйир ёфта, рушд кардааст. тозаву озодагиро кас дар ҳар гӯшаву канори он мушоҳида мекунад. ман худи ҳозир тариқи нақлиёти мусофирбар қисмати бештари шаҳрро сайр кардам ва ба хулосае омадам ки Сочи метавонад бобати туризм ва сайёҳат бо кишварҳои пешрафтаи сайёҳӣ дар рақобат бошад. Сочи ягона шаҳр дар Федератсияи Россия аст ки дар он дарахти палма мерӯяд. ана ин он намуди палмае нест ки дар ҳавлиҳо парвариш меёбад, балки палмаҳои ҳақиқии ҷанубист. соҳили баҳри Сиёҳ ва сайр намудан дар он боиси ҷалби бештари сайёҳон гардидааст. дар шаҳри Сочи ҷойҳои диданибоб хеле ҳам зиёд аст, вале ба гуфти бештари сайёҳон мавҷуд будани баҳри Сиёҳ ин минтақаро машҳуртар кардааст. ин шаҳр барои ҷаҳонгардон аз гӯшаю канори олам на танҳо машҳур, балки маҳбуб низ гаштааст. дар бештари гӯшаву канори соҳили баҳр фароғатгоҳу истироҳатгоҳҳоро мушоҳида кардан мумкин аст, ки фароғати истироҳаткунандаро ҷолибтар месозад. масъулини истироҳатгоҳҳо ба хизматрасонии сайёҳӣ ва амнияти истироҳаткунандагон мароқи бештаре зоҳир мекунанд.
кас дар баробари истироҳат кардан бояд эҳтиёткор низ бошад, мегӯянд масъулони бахши сайёҳии ин минтақаи Россия. ҳарорати оби баҳри Сиёҳ мӯътадил буда, кас худро дар он роҳат эҳсос мекунад. аммо чун дигар баҳрҳо оби ин ҷо шӯр асту мутахассисон таъсири онро ба саломатӣ манфиатбахш арзёбӣ мекунанд. Самая большая достопримечательность города Сочи – это море. беҳтарин ҷои тамошобоби шаҳри Сочи ин баҳри Сиёҳ аст. баъдан дигар ҷойҳои истироҳатӣ, фароғатӣ ва табобатӣ арзи ҳастӣ доранду сайёҳон аз он самаранок истифода мекунанд. сайёҳон дар соҳилҳои баҳр сайру гашт ва обозӣ мекунанд. қисми дигари он барои солимгардонии худ аз намудҳои гуногуни табобат истифода мебарад. инчунин дар қисмати кӯҳҳо низ имкони сайру сайёҳат вуҷуд дорад. дар зимистон низ шумораи сайёҳон кам нест. бештари онҳо сайёҳатро дар фасли зимистон ба Сочи ба хотири лежаронӣ интихоб мекунанд. баргузории бозиҳои олимпии соли 2014 дар шаҳри Сочи ба рушди инфрасохтори ин шаҳр таъсири зиёде расонид. дар ин айём шумораи зиёди иншооти гуногунсоҳа бунёд гарида шаҳрро диданбоб кардааст. дар баробари ин чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонии варзишӣ Сочиро дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ сохту шумораи ташрифи сайёҳон ба маротиб афзун гашт. Нам кажется, что Сочи это... фикр мекунем ки Сочи яке аз шаҳрҳои асосии сайёҳӣ дар Федератсияи Россия ба шумор меравад, чунки дар ин ҷо баҳр, кӯҳҳо ва табиати дилрабо, боду ҳавои мавҷуд буда, кас худро пурра дар оғӯши табиати зинда эҳсос мекунад. дӯсти ман метавонад ба шумо маълумоти бештаре диҳад, чунки ӯ дар яке аз ширкатҳои сайёҳӣ фаъолият мекунад. Сочи это город-курорт, тут постоянно много отдыхающих. аслан Сочи ин шаҳри истироҳатист. ҳамеша ин ҷо сайёҳони зиёде рову хӯрдан мумкин аст. бештари ҷаҳонгардон ва меҳмонон ин шаҳрро беҳтарин макони истироҳатӣ медонанд. мо хеле ҳам хушҳолем ки ба Сочи меҳмонони зиёди дохиливу хориҷӣ меоянд. И так как недавно была Олимпиада, Сочи стал олимпийским городом. ҳамагӣ чанд соли пештар дар Сочи бозиҳои олимпӣ баргузор шуда буд ки ин шаҳрро ба макони бозиҳои варзишии ҷаҳонӣ табдил дод. мо хушҳол аз онем ки чунин шаҳр мавҷуд асту мо метавонем дар он истироҳату фароғат кунем. агар мо Сочиро бо дигар кишварҳо ва шаҳрҳо муқоиса кунем, албатта метавон гуфт ки рақобатпазир аст, зеро ҷойҳои дидани бобу сайёҳӣ хело ҳам зиёд аст ки ҳар як истироҳаткунанда метавонад аз тамошои он ғизои маънавӣ гирад. барои ман ҳамчун корманди ширкати сайёҳӣ ҳунару анъанаҳои мардуми кишварҳои Осиёи марказӣ, махсусан Тоҷикистон хеле ҷолиб аст. бисёр ҳам орзу дорам ки боре ба Тоҷикистон раваму аз минтақаҳои зебову дилрабои он ки тариқи интернет тамошояшон кардам дидан кунам. Да, всем привет. Ждем гости, конечно же. В Сочи есть университет туризма и курортного дела. дар Сочи донишгоҳи сайёҳиву шӯъбаи истироҳатӣ ва ҳамзамон институти олимпӣ кушода шудааст ки дар он мутахассисони бахшҳои туризм омода карда мешаванд. барои дар сатҳи зарурӣ омода намудани мутахассисони соҳаи сайёҳӣ донишмандон аз дигар кишварҳо низ даъват гардида дар муассисаҳои таҳсилоти олии Сочи фаъолият мебаранд. нафарони таҳсил карда пас аз хатм метавонанд дар меҳмонхонаҳо, марказҳои дилхушиву истироҳатӣ ва ширкатҳои сайёҳӣ кору фаъолият намоянд. Сочи ин макони хизматрасонӣ аст. ин ҷо истеҳсолот, корхонаҳои санъатӣ мавҷуд нестанд. дар ин ҷо танҳо бахшҳои сайёҳиву истироҳатӣ ва табобатӣ мавҷуд аст ки хизматрасонии он танҳо барои меҳмонон нигаронида шудааст. чизе ки кас дар шаҳри Сочи мушоҳида мекунад, мавҷуд набудани нақлиёти ҷамъиятӣ ба монанди троллейбусу қатораи барқӣ, метро аст. аз ҳамин хотир шояд суоле пайдо шавад ки ҷамъияти ин шаҳр чӣ гуна аз ҷое ба ҷои дигар интиқол дода мешаванд. аммо барои сайёҳону хоҳишмандон шароити беҳтаре фароҳам оварда шудааст. хизматрасониҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дар ин шаҳр зиёд рушд накардааст. асосан ин ҷо тамғаҳои хурд ба мусофирон хизмат мерасонаду микроавтобусҳо бошад дар ин самт рақобати кам доранд. вале агар мехоҳед ки сайёҳати шумо олии дараҷа гузарад, пас метавонед дилхоҳ тамғаи нақлиётиро барои муддати муайян ба иҷора гиред. нақлиёти хурд бештар барои сайёҳон хизмат мерасонад. барои пайдо кардану иҷора гирифтани нақлиёт заҳмат ва саргардонии зиёде лозим намеояд. танҳо ба шабакаи ҷаҳонии интернет ворид шуда, кас метавонад дилхоҳ тамғаи автомошинаро барои рӯзҳои дилхоҳаш фармоиш диҳад. бо ҳоҷати хоҳишмандон бароварда мешавад. вале агар кас майли истифодаи нақлиёти хурди хусусӣ таксиро кунад, аз ҷониби ронандагон он дар нохунак меҳрубонии зиёде хоҳад дид.
Такси есть. сайёҳон нақлиёти мусофирбар махсусан нақлиёти хурд ки яндекс ном дорад ба хубӣ имкони дастрасӣ пайдо кардан ба онро доранд. ин гуна нақлиёт тариқи интернет хизмат мерасонад. Кас дархост ирсол мекунад ва автомашина дар муддати 10-15 дақиқа ба ҷои дилхоҳи кас ҳозир мешавад. албатта ин барои сайёҳон дастрастар ва ҳам арзонтар аст. Есть и дешевый сегмент. дар ин ҷо ҳам хизматрасониҳои арзон мавҷуд асту ҳам гарону ҳам миёна. шахс мувофиқ ба имконияти доштааш метавонад намудҳои хизматрасониро интихоб намояд. вале агар сайёҳон омода аз хизматрасониҳои панҷситорадор истифода баранду пас аз рафтанашон арзиши онро ба дигар дӯстонашон гарон бигӯянд, гумон мекунам ин ҳолат аз рӯи камоли одоб намешуд. зеро ҳар намуди хизматрасониҳо ба худ арзиши муайян дорад. ин ҳама вобаста ба қудрату тавоноии шаҳрвандон вобаста аст. аммо агар дар маҷмӯъ бигирем, соҷи шаҳри гарон нест. яъне барои истироҳат дар ин шаҳр харҷи маблағи зиёде лозим намеояд. ин шаҳр ҳамчун ватани чойи русӣ низ миёни мардуми собиқ иттиҳоди шӯравӣ машҳур аст. ҳангоми саёҳати истеҳсолкунандагони чойро дар маркази шаҳр вохӯрдан мумкин аст, ки барои таблиғи он ба мардум ройгон хизматрасонӣ мекунанд. яъне агар гузари шумо ба ин минтақа афтад, аз чойи истеҳсоли ин гӯшаи Россия бе пардохти маблағ нӯши ҷон карда саёҳати худро идома медиҳед. истифода аз ин усули хизматрасонӣ барои ҷалби бештари муштариёни чойи русӣ роҳандозӣ мегардад. Мигом рассеются будни и чаи. дар ин сафар мо аз бисёре маконҳои сайёҳии шаҳри Сочи дидан кардем. воқеан ҳам ин шаҳр дар муддати начандон тӯлонӣ сайёҳони зиёдеро бо ҳар роҳу усул ба оғӯши худ кашида мафтунашон кардааст. иқтисодиёти шаҳр низ аз ҳисоби сайёҳон рӯ ба пешравӣ дорад. ба гуфти масъулини соҳа, дар оянда имкон аст ки Тоҷикистон низ дар самти туризм муносибатҳои худро бо Федератсияи Россия, махсусан бо Сочи, ки он минтақаи сайёҳӣ ба шумор меравад, ба роҳ монад. Однозначно нужно развивать. ҷиҳати туризм муносибатҳоро бо кишварҳои осиёи марказӣ махсусан бо Тоҷикистон бояд қавитар намуд. ман худ дар Тоҷикистон набудам, вале медонам ки ин кишвар таърих ва фарҳанги бою ғание дораду дар ҳалқаи табиати дилрабо қарор гирифтааст. фикр дорам робитаҳои сайёҳии Тоҷикистону Сочиро ба роҳ мондан аз манфиат холӣ нест. барои беҳтар кардани вазъ бояд мутахассисони ду кишвар тадбирҳои судманд андешида табодули таҷриба намоянд. Делегация туда, потом приехала бы делегация сюда. Про Душанбе знаем, что очень красивый город. мо дар бораи Душанбе иттилоъ дорем ва шунидаем ки ин шаҳр вақтҳои охир хело зебо шудааст. як ошнои ман дар Тоҷикистон зиндагӣ мекард. ҳоло бошад дар Россия истиқомат дорад. ӯ ҳоло бисёр таассуф мехӯрад ки чаро дар он ҷо барои зиндагии доимӣ наистод. шумо ба бинандагони шабакаи иттилоотии ҷаҳоннамо чӣ гуфтаниҳо доред? Большой привет всем жителям Таджикистана. Приезжайте в Сочи, отдыхайте. И в Россию приезжайте. Спасибо. Спасибо. Всего доброго. ин буд натиҷаи бозиди мо аз минтақаи сайёҳии Сочи Федератсияи Россия, ки тариқи барномаи худ аз дидаву шунида қисса кардем. албатта дар ин фурсат натавонистем аз ҳама бахшҳои шаҳр ба шумо чизе гуфта бошем, вале то ҳадде тавонистем маълумотро аз ҷавҳари аслии ин шаҳр, ки туризм аст, бароятон тариқи барномаи туризм ва сайёҳат пешниҳод намудем. аммо барои дидани ногуфтанҳо ин ҷо будану манзараҳои мехостаро бо чашми сар ламс бояд карду ҳаловати онро ба дил эҳсос.